ҳангоме ки барф меборад, хунукӣ мешавад, нақлиёт намерасад. дар фасли зимистон душвориҳои асосии аккумулятори нав дар кор, резинои нав дар кор, баъд қисмҳои эҳтиётиро ҳамаша назар гузарондан ва як бор профилактика кардан дар кор мошина. Зимистоно худо хоҳа нағз мебурорӣ. Ҳамаш назар гузарондагӣ теория ва ҳамаш ҷобаҷоҳи фақат дамон аккумулятором сустарай. Если я возвращаюсь домой когда уже поздно темнеет, то, конечно, такое чувство волнения и страха, естественно, оно обладает. Причем вечером действительно очень мало транспорта. К примеру, после 7 часов поймать маршрутку, это, в принципе, нереально. Машинро ба фасли зимистон хел антифриз рехтем, баллонои бехатарӣ, баллонои нав соз кардем ва бо чӣ гам тормозоша соз кардем. Ҳама ҷиҳатар тайёрем барои зимистон. ҳангоме ки нақлиёт намеёбем, ҳамин ҳолатда хело дилсард мешавад одам, шахс. Раҳода бисёр душвориҳо мегӣ, бисёри вақт ин пробка мегӯянд рӯзҳо. Мегӯяд пробка бисёр мешавад, дар рӯи ҳар хел мошинои бисёр пайдо шудагӣ. Дигар нағз эҳсосад. дар ҳисоби корхона ягон гап мешавад. Мисол мумкин ки ба соати 8 бояд расем, мисол соати 8:30 мерасем ё ки 8:20 мерасем. хеле мисол аз ҷои корам гап мешавад. Барф бисёр меборад, мошин буксават мекунад, ҳамин хел душворе. Раҳро тоза кунанд, деҳу ва раҳ тоза кунанд. Ҳама вақт бояд тоза бошад раҳ. Ягон айбаш набошад роҳат.